ин мактаб на дар ягон деҳаи дурдаст, балки шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон аст. 5 рӯз боз барқ надорад. Мактаби рақами 92 шаҳри Душанбе. хонандагон дар синфхонаҳои торик дарс мехонанд. дар ин бора омӯзгорон ба мо шикоят карданд. падару модарон низ аз чунин ҳол нигаронанд. дар синфхона то 50 хонанда дарс мехонанд. азбаски синфхона торик аст, барои кӯдакон аз тахтаи синф дарсро дидану ҳазм кардан душвор аст. қубурҳои гармдиҳӣ кор мекунанд. синф сард нест, аммо торик аст. ҳам хонандагон ва ҳам омӯзгорон аз бебарқӣ азоб мекашанд. ба мисли Зуҳрон, на ҳамаи падару модарон аз бебарқӣ дар ин муассиса хабар доранд. онҳо мегӯянд на омӯзгорон ва на раҳбарияти таълимгоҳ онҳоро аз ин мушкил огаҳ накардаанд. даже нагуфтанд кӯдакам ки свет нест. мегуфтанд дарак меёфтем. раҳбарияти мактаб чӣ нагуфтанд? дарак рафтам набера чара гирифтам одами чӣ гап тинч нагуфтанд ягон чӣ. свет надорем. мо намедароем ба даруни мактаб. мудири мактаб ва роҳбарони дигари он ҳозир нашуданд дар рӯбарӯи дурбини озодӣ сабаби бебарқиро шарҳ диҳанд. дар раёсати маорифи шаҳри Душанбе ҳам ба хабарнигорони радиои озодӣ гуфтанд ки аз ин мушкил хабар надоранд. як корманди шабакаҳои тақсими барқи Душанбе ки нахост номаш зикр шавад гуфт, дар ин мактаб ки ҳисобкунакҳои билингӣ насб шуданд, дар ҳолати саривақт напардохтани пули барқ, интиқоли он ба таври худкор қатъ мегардад. қатъи барқ дар манзили сокинон борҳо шикоятангез шудааст, вале бори аввал аст ки аз бебарқӣ дар мактаби Душанбе хабар мерасад. 27 феврал дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчунин гуфта шуд ки дар шаҳраки ҳарбии Душанбе низ барқ нест. маҳдудияти истифодаи барқ дар деҳоти Тоҷикистон ҳамоно боқист, дар ҳоле ки мақомот мегӯянд танҳо дар моҳи январ ба маблағи 4 миллиону 200 ҳазор доллар ба хориҷа барқ фурӯхтанд. онҳо ҳамчунин алоҳида ба напардохтани пули барқ гунаҳкор мекунанд ва ин қарзро беш аз 1 миллиарду 300 миллион сомонӣ меноманд, ададе ки борҳо зери шубҳа гузошта шудааст.